ассалому алайкум донишҷӯёни азиз. Мо дар дарсҳои гузашта мавзӯъҳои алоҳидаи ҳуқуқи таъминоти иҷтимоиро мавриди омӯзиш қарор дода будем ва дарси гузаштаи мо мавзӯи ҳафтум таъминоти нафақавӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки мавриди баррасӣ се савол ҷой дошт, яъне мафҳум ва намудҳои таъминоти нафақавӣ, дуюм низоми таъминоти нафақавӣ ва сеюм бошад бунёдҳои давлатӣ ва хусусии таъминоти нафақавӣ. имрӯз бошад мавриди баррасии мову шумо мавзӯи ҳаштуми фанни ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ, яъне нафақаҳои суғуртавӣ омӯхта ва баррасӣ карда мешавад. бояд таъкид намуд, ки мавзӯи мазкур фарогири 7 савол аст. якум мафҳум ва намудҳои нафақаҳои суғуртавӣ, саволи дуюм тартиби ҳисоб ва муайян намудани собиқаи суғуртавӣ, саволи сеюм тартиби дастрасии маълумот барои ҳисоб ва таъини нафақаи суғуртавӣ, саволи чорум тартиби таъини нафақаи суғуртавӣ аз рӯи синну сол, саволи панҷум тартиби таъини нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ, саволи шашум тартиби таъини нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маҳрум шудан аз саробон ва саволи ҳафтум тартиби ба ҳисобгирии нафақаи суғуртавӣ. барои он ки шумо мавзӯъро пурра дарк намоед, метавонед аз адабиётҳои тавсияшуда инчунин иловатан истифода баред ва дар мавзӯи имрӯза мо 10 адабиётро пешниҳоди шумо менамоем, ки дар заминаи ин адабиёт метавонед пурра ҳар як саволе ки мавриди баррасии мавзӯъ қарор дода мешавад, аз он низ боз иловатан маълумоти мукаммалтар гиред. ва мавзӯи имрӯза ки сар мешавад аз саволи аввал, яъне мафҳум ва намудҳои нафақаи суғуртавӣ мавриди баррасии мову шумо қарор медиҳем. бояд зикр намуд, ки имрӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар аз нигоҳи таснифоти қонунгузорӣ гирем, 4 намуди нафақа ҷой дорад. аввалан нафақаи суғуртавӣ, баъдан нафақаи давлатӣ ки онро иҷтимоӣ низ меноманд, ва сеюм нафақаи касбӣ ва чорум нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ. аз ин рӯ барои он ки мавзӯъ пурра дарк шавад, бояд дар муқоиса баъзе аз ин намудҳои нафақаро мо шумо баррасӣ кунем. бинед, то соли 2010 бо қабул шудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ, дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2 намуди нафақаро ном мегирифтанд: намуди нафақаи меҳнатӣ ва намуди нафақаи иҷтимоӣ. ва баъд аз қабул шудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ, номи ҳамин нафақаҳо тағйир ёфт. нафақаи суғуртавӣ ба меҳнатӣ табдил ёфт, меҳнатӣ ба суғуртавӣ табдил ёфт ва нафақаи иҷтимоӣ ба давлатӣ. агар аз меъёри худи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ дида намоем, дар баъзе ҷойҳо, дар баъзе моддаҳои ҳамин қонун мушоҳида мешавад, ки ибораҳои пештар истифодашаванда, яъне меҳнатӣ, нафақаи меҳнатӣ ва нафақаи иҷтимоӣ ҷой дорад. ҳатто ҳангоми таснифи нафақаи давлатӣ, худи қонун дар қавс бевосита калимаи иҷтимоиро истифода мебарад. ва ҳатто баъзан се намуди нафақа, зернамуди нафақа ки ҷой дорад, дар он ҷо муқаррар шудааст, ки нафақаи давлатӣ ба чунин намудҳои нафақа ҷудо мешавад. ва дар модда бевосита таъкид мегардад, ки нафақаи иҷтимоӣ аз рӯи синну сол, нафақаи иҷтимоӣ барои маъюбӣ, нафақаи иҷтимоӣ барои маҳрум шудан аз саробон. яъне шумо дониста бошед, ки дар 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи нафақаи суғуртавӣ бо 2 ном дар қонунгузорӣ дарк шуда буд. аввалан ҳамчун меҳнатӣ ва имрӯз ки мувофиқи қонуни соли 2010 ҳамчун суғуртавӣ баррасӣ мешавад. дар қонунгузории кишвар ҳангоми таҳлил намудан бевосита 3 намуди нафақаи суғуртавӣ мавриди омӯзиш қарор дода шудааст. якум нафақаи суғуртавӣ аз рӯи синну сол, дуюм нафақаи суғуртавӣ барои маъюбӣ ва сеюм нафақаи суғуртавӣ барои маҳрум шудан аз саробон.
ҳар яки онҳо мафҳуму моҳияти худро доранд. бинед, нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол. агар имрӯз таҳлил намоем, қонунгузорӣ ду категорияи шахсро ҷудо менамояд, ки онҳо дар сатҳи гирифтани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол ҷудо карда мешаванд. якум категорияи умумӣ, яъне шахсоне ки ҳуқуқи умумии ба нафақа аз рӯи сину солро доранд, ва дуюм категорияи имтиёзнок ё шахсоне ки дорои имтиёзҳои муайян дар ҳамин соҳаро доранд. масалан, агар ҳуқуқи умумӣ ба нафақаи суғуртавиро таҳлил кунем, қонунгузорӣ мегӯяд, ки дар ҳолати доштани ду факти ҳуқуқӣ шахс метавонад аз ҳамин намуди нафақа истифода барад. якум, сину сол. мувофиқи қонунгузории кишвар имрӯз сину соли умумӣ 63 барои мардҳо, 58 барои занҳо аст. дуюм факти ҳуқуқӣ собиқаи суғуртавӣ. пештар ҳамин мафҳум ба ибораи собиқаи суғуртавӣ то соли 2010 ҳамчун собиқаи меҳнатӣ истифода мегардид ва дар он ҷо бевосита таъкид мегардид, ки собиқаи меҳнатӣ барои мардҳо 25 сол, барои занҳо 20 сол. ва ҳамин ду факт то соли 2010 буд. акнун ҳозир онҳо собиқаи меҳнатию сину соли умумира, ки мо гуфтем 63 асту 58 барои 63 барои мардҳо, 58 барои занҳо, имрӯз қонунгузор ҳам категорияи дуюм факти ҳуқуқиро дигар собиқаи меҳнатӣ намегӯяду собиқаи суғуртавӣ баҳо додааст. яъне якум таснифот сину сол боқӣ монд, лекин таснифоти дуюм дар номи ҳам механизми татбиқнамоӣ ва ҳам номи ҳамин факти дуюми ҳуқуқӣ, яъне собиқаи меҳнатӣ ба собиқаи суғуртавӣ иваз карда шуд ва акнун он ба давраҳои муайян тасниф карда мешавад. дигар масъала ҳаст собиқаи масъалаи дуюме ки ҷой дорад, нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ. шумо имрӯз огоҳ ҳастед, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ ба категорияи муайяни шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тасниф карда мешавад, дода мешавад. агар имрӯз худи маъюбиро таҳлил кунем, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, ки қонунгузории кишвар ҳатто қонун дар бораи ҳифзи маъюбон ҷой дорад, ҳифзи иҷтимоии маъюбон. дар он ҷо мегӯяд, дар кишвари мо се гурӯҳи маъюбӣ ҷой дорад. категорияи як, гурӯҳи маъюбии якум, дуюм ва сеюм. ва гурӯҳи якум нафарое ҳастанд, ки аслан ё қобилияти меҳнатӣ надоранд, ё ин ки пештар доштаанду пурра қобилияти меҳнатии худро аз даст доданд. ва категорияи дуюму сеюм он нафарое мебошанд, ки онҳо ҳуқуқи пешбурди фаъолияти меҳнатиро доранд ва ҷисману рӯҳан омодаи ҳамин фаъолият мебошанд. ва худи қонунгузории кишвар барои ин шахсҳо низ нафақаро пешбинӣ мекунад. яъне шахс агар фаъолияти меҳнатӣ кунад, собиқаи суғуртавӣ муайян дошта бошад, он нафар ҳуқуқ дорад, ки баъд аз рӯбарӯ шудан ба факти маъюбӣ муроҷиат ба гирифтани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбиро кунад. ва қонунгузорӣ бевосита нишон медиҳад, ки миқдори муайяни собиқаи суғуртавӣ барои онҳо низ зарур аст. ва сеюм намуди нафақаи суғуртавӣ маҳрум шудан аз саробон аст. агар дар гурӯҳи якум ва дуюм худи шахси меҳнаткунанда нафақагир шавад, дар гурӯҳи сеюм, яъне намуди сеюми нафақаи суғуртавӣ, шахс аллакай аз муносибатҳои таъминоти иҷтимоӣ берун рафтааст, яъне саробон маҳрум шудааст, дигар ӯ нафақагир нест, балки аъзоёни оилаи ӯ гирандагони нафақа мебошанд. аз ин рӯ қонунгузории кишвар имрӯз бевосита нишон медиҳад, ки агар нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол, нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ ба шахси фаъолияти меҳнатикунандаву дорандаи собиқаи суғуртавӣ татбиқ шавад, нафақаи маҳрум шудан аз саробон ба
аъзоёни оилаи ӯ татбиқ мегардад. ҳанакнун дигар масъала. дар нафақаи суғуртавӣ имрӯз дар қонунгузории кишвар баҳс ҷой надорад. аммо дар байни олимон баҳс ҷой дорад. чунки яке аз мушкилоте ки дар ин масъала ба вуҷуд омадааст он мебошад ки то соли 1999 ҳар касе ки фаъолият намуда буд нафақаи ӯ аз рӯи суғуртавӣ баробар ба собиқаи кории ӯ баробари собиқаи суғуртавӣ ба ҳисоб гирифта мешавад. як. дуюм масъала. масъалаи баҳс он дар он инчунин ҷой дорад ки имрӯз пешбурди фаъолияти меҳнатӣ ба собиқаи суғуртавӣ равона шудааст ва собиқаи суғуртавӣ аз супоридани аз андози иҷтимоӣ вобаста аст ва олимон ба он андешаанд ки имрӯз ҳамин намуди андоз бояд ки дар фонди ё ки бунёди нафақавӣ гузаронда шавад ва андоз набошад, яъне аз рӯйхати номгӯи андоз бардошта шуда ҳамчун маблағҳои суғуртавӣ дар ин бунёд нигоҳ дошта шавад. аз рӯи мантиқ гирем, агар ин дуруст аст, аз нигоҳи қонунгузорӣ ҳам гирем, аллакай ин механизм татбиқ шудааст. яъне ҳар касе ки маблағе пардохт мекунад ҳамчун ҳиссаи муайяни андози иҷтимоӣ минбаъд ҳуқуқи гирифтани нафақаи суғуртавиро дорад. дар фарқият аз ҳамин намуди нафақа, яъне нафақаи суғуртавӣ, ҷой дорад нафақаи давлатӣ ё ки пештар гуфтем иҷтимоӣ ҳам мегӯянд. дар он аст ки дар он ҷо категорияи якум ба инобат гирифта мешавад, категорияи дуюм не. яъне нафақаи суғуртавӣ бевосита ба он равона шудааст ки шахс меҳнат кард, собиқаи суғуртавӣ дорад, ҳуқуқ ба нафақаро пайдо мекунад. лекин дар нафақаи давлатӣ ё иҷтимоӣ фақат якум ҳолат ба назар гирифта мешавад. якум ҳолат он ки шахс ба сину соли муайян расидааст. дигар вай фаъолияти меҳнатӣ дорад надорад саволе пайдо намешавад, чунки нафақаи давлатӣ ба собиқаи корӣ вобастагӣ надорад ва аслан ба он нафарҳое равона шудааст ки онҳо собиқаи корӣ ё собиқаи суғуртавӣ надоранд. барои ҳамин мавзӯи аввали моҳ, мавзӯи имрӯза ки аз саволи якум мафҳум ва намудҳои нафақаи суғуртавӣ мебошад, ҳамин масъаларо фаро мегирад. яъне нафақаи суғуртавӣ моҳона, пардохти моҳона мебошад ки онҳо ба сину соли муайян расидаанду дорандаи собиқаи суғуртавӣ мебошанд. ҳамин намуди нафақа ба се зернамуд: нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол, нафақаи суғуртавӣ барои маъюбӣ ва нафақаи суғуртавӣ барои маҳрум шудан аз саробон тақсим карда мешавад. агар саволотон бошад, марҳамат. саволи якумро мо ҷамъбаст кардем. саволҳои шумо бошад, марҳамат. савол нест? мегузарем ба баррасии саволи дуюми мавзӯи имрӯзаи мо. бояд зикр намуд ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон тартиби ҳисоб ва муайян кардани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи собиқаи суғуртавӣ сурат мегирад ва қонунгузорӣ як қатор қоидаҳоеро пешбинӣ кардааст ки барои муайян намудани он ҳатто тартиби махсус қабул шудааст. ва бинед, бо собиқаи суғуртавӣ ки ба нафақаи суғуртавӣ ҳуқуқ медиҳад, давраҳои фаъолияти меҳнатӣ ки дар асоси онҳо конвертизатсияи ҳуқуқҳо гузаронда шудааст, аз 1 январи соли 99 ба дастовардашудаи шахси суғурташуда ба инобат гирифта мешавад. ин давраҳои фаъолияти меҳнатӣ пас аз 1 январи соли 99 ки барои онҳо дар низоми суғуртаи ҳатмӣ нафақаи саҳмҳои суғуртавӣ пардохт карда шуданд, дохил карда мешавад. собиқаи корӣ то 1 январи соли 99 ки мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ муҷиби конвертатсиякунонӣ, яъне бадалкунонӣ ба сармояи шартии нафақавӣ мебошанд, бо тартиби муқаррарнамудаи қоидаҳои конвертатсияи ҳуқуқҳои нафақавии шахсони суғурташуда ба сармояи шартии нафақавӣ
که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 29 اواسط 2015 تحت رقم 550 تصدیق شده حساب کرده می شود. یعنی اگر امروز ما ترتیب حساب کردن سابقه سقورتوی را بینابر گیریم، آن فراگیر 2 دوره است. از سال 1991 تا 1 ینوری سال 1999 فهمیدید و از 31 دکتر سال 98 و از 1 ینوری سال 1999 تا اینجا همه دوره های سابقه کاری مهنتی شهروندان جمهوری تاجیکستان که تا 1 ینوری سال 1999 صورت گرفتند، آنها برابر با دوره های سابقه کاری من بعد معین گردیدند. یعنی من چند سال فعالیت مهنتی کردم تا همین دوره تا 1 ینوری سال 1999 آن را برابر با سابقه سقورتوی حصه معین پرداخت مبلغ سقورتوی برابر حساب می نمایند. از سال 1999 این جانب علاقه سابقه سقورتوی برای هر یک شهروند حساب کرده می شود. در همین جا باید یک مسئله را تاکید کرد که در جمهوری تاجیکستان تا سال 2010 قانون جمهوری تاجیکستان درباره تامینات نفقه شهروندان جای داشت و آن نیز عباره سابقه سقورتوی نه بلکه سابقه مهنتی را در خود درج نموده بود. قسمت دیگری این سوال ما آن می باشد که کدام دوره ها پیوسته به سابقه سقورتوی داخل کرده می شوند و امروز قانونگذاری یک قطار قاعده های مخصوص را پیش بینی کرده است که فراگیر دوره های معین می باشند و آن قاعده ها از 1 ینوری سال 2013 بعد از مورد عمل قرار دادن قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه های دولتی و سقورتوی پیش بینی شدند. مثلا پس از 1 ینوری سال 1999 شرط های زیرین حساب سابقه سقورتوی به نظر گرفته می شود. دوره گذشتن خدمت در صف قوه‌های مسلح و خدمت دیگر با آن برابر کرده شده طبق دعوت، نوابسته از آن که پیش از این دوره شخص سابقه سقورتوی دارد یا ندارد. یعنی هر کسی که در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان فعالیت میکند، نوابسته از آن که او پرداخت کننده انداز اجتماعی هست یا نه، همون دوره همچون نتیجه یا که جمع حالتهای سابقه سقورتوی به نظر گرفته می شود. دوم، دوره تحصیل در شعبه روزانه مؤسسه تحصیلات عالی و میانه مخصوص در مورد موجود بودن سابقه مهنتی نه کمتر از 5 سال بعد انجام تحصیل. دانشجویان عزیز باید تاکید نمود که واقعا هست قاعده های عمومی تعیین نفقه و به حسابگیری نفقه های علایده و هست قاعده های مخصوص که در سوال های علایده این موضوع علاقه مورد بررسی قرار میدیم. از این رو میگذاریم به تحلیل سوال چهارمی موضوع امروزه ما که آن پیوسته به ترتیب تعیین نفقه سقورتوی از روی سن و سال وابستگی دارد. باید ذکر نمود که امروز قانونگذاری کشور پیوسته مقرراتی را پیش بینی نموده است که آن فراگیری همون مقررات های پیشتره است، اما با تغییر یافتن نامگذاری و تغییر دادن دوره‌بندی. یعنی پیشتر نفقه مهنتی، امروز نفقه سقورتوی، پیشتر سابقه 25 ساله کاری و 20 ساله کاری، امروز 300 ماه و 240 ماه تقسیم بندی شده است و نفرانی که سابقه سقورتوی از روی سن و سال دارند آنها حقوق و نفقه مهنتی از روی سن و سال را پیدا میکنند و امروز برای معین نمودن سابقه سقورتوی آنها اصطلاح سابقه ذخیروی یا که قسم ذخیروی نفقه پیش بینی کرده می شود که آن برای معین نمودن مبلغ عمومی اندوخت نفقه هر یک نفقه گیر پیش بینی شده است. و اگر امروز خودی مقررات قانونگذاری را تحلیل نماییم، پیش بینی می نماید که روز مراجعت به شماره ماه‌های دوره پرداخت احتمالی تا 1 ینوری سال 2017 به 120 ماه و از 1 ینوری سال 2017 به 180 ماه سابقه سقورتوی باید برابر باشد. یعنی شخص همین قدر مهلت
120 моҳ то 1 январи 2017 ва 180 моҳ баъд аз он бояд дорои собиқаи суғуртавӣ бошад, ки аллакай ҳуқуқ ба гирифтани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол ба ӯ татбиқ шавад. дигар масъалае ки оиди таъини нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол дахл дорад, он ба таъхир гузоштани муроҷиати шаҳрванд ҳангоми таъини нафақа мебошад ва қонунгузории имрӯз бевосита пешбинӣ менамояд, ки дар моддаи 13 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ҳар кас ҳуқуқ дорад ин муҳлатро ба таъхир гузорад ва ба таъхир гузоштани муроҷиат барои таъини нафақа аз рӯи пешниҳоди ариза ба раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияи ҷойи истиқомати ҳамон нафар сурат мегирад. пас дониста бошед, ки барои таъин намудани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол ҳар нафар бояд якум ба сину соли муайян намудаи қонун расида бошад, дуюм бо назардошти муқаррарот ду даврае ки ҷой дорад то 1 январи соли 2017 ва баъд аз 1 январи соли 2017 фарогири моҳҳои собиқаи суғуртавӣ 120 ва 180 моҳ бошад. баррасии саволи панҷуми мавзӯи имрӯзаро мо оғоз менамоем. он низ бошад бевосита тартиби таъини нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ аст. барои таъин намудани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ як қатор қоидаҳо низ бояд риоя карда шаванд, ё онҳоро имрӯз дар адабиёт шартҳои таъини нафақаи маъюбӣ суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ мегӯянд. масалан, ҳар нафар ҳуқуқ ба ин намуди нафақа дорад, ки чунин давраҳо бевосита дар собиқаи суғуртавиу дохил шуда бошад. якум, нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ аз рӯзи муқаррар гардани гурӯҳи маъюбӣ, ки онро мақомоти ваколатдори давлатӣ муайян кардааст, таъин карда мешавад ва шахсе нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбиро метавонад гирад, ки он бо ҳуҷҷати тасдиқшуда ба гурӯҳи якум, дуюм ва сеюми маъюбӣ нисбати ӯ татбиқ шуда бошад. инчунин давраи муайян, яъне агар шахси суғурташудаи ба маъюбӣ муқаррар гардида на камтар аз 60 моҳ собиқаи суғуртавӣ дошта бошад. яъне бинед, ки нисбат ба таъин намудани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маъюбӣ бартарӣ ба маъюбон зиёдтар дода шудааст. дар он ҷо 180 моҳ, 120 моҳ собиқаи суғуртавӣ камтарин аст, дар ин ҷо меёр 60 моҳ бояд, ки вай собиқаи суғуртавӣ дошта бошад. андозаи нафақаи суғуртавӣ барои маъюбӣ низ бо назардошти гурӯҳи маъюбӣ фарқ карда мешавад. масалан, ба маъюбони гурӯҳи якум 100%, ба маъюбони гурӯҳи дуюм 85% ва ба маъюбони гурӯҳи сеюм 70% бо назардошти ҳамун собиқаи суғуртавӣ нафақа таъин карда мешавад. яъне онҳо низ гурӯҳи маъюбӣ, ки чунон ки пештар зикр намудем, ҳиссаи муайяне аз даст додани қобилияти ҷисмонӣ ва рӯҳонии шахсро дар назар дорад, бо назардошти ҳамин гурӯҳҳо андозаи нафақа низ муайян мегардад. ва саволи дигаре, ки имрӯз мавриди баррасӣ мо шумо қарор медиҳем, тартиби таъини нафақаи суғуртавӣ барои маҳрум шудан аз саробон аст. чунон ки пештар зикр намудем, ин намуди нафақа ба шахси фавтидае, ки ҳуқуқ ба нафақаро пайдо намуда буду аз он истифода накард ва аъзоёни оилаи ӯ дар саробони он қарор доштанд, ба онҳо таъин карда мешавад. ва имрӯз як қатор қоидаҳо бевосита дар қонунгузорӣ оиди таъин намудани нафақа ҷой дорад. якум, шахсе ки вафот кард ва ӯ минбаъд дорои собиқаи суғуртавӣ, пештар дорои собиқаи суғуртавӣ буд, баъд дар давоми то 6 моҳ аъзоёни оилаи ӯ ҳуқуқ доранд, ки ба мақомоти дахлдор, яъне шӯъбаву раёсатҳои агентӣ дар шаҳру ноҳияҳо муроҷиат намоянд ва барои таъин намудани нафақа ҳуҷҷати тасдиқкунанда, яъне шаҳодатномаи фавти саробони худро пешниҳод кунанд. дуюм,
барои муайян кардани он ки онҳо беуста аъзои оилаи он мебошанд ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро низ бояд замина кунанд. ва имрӯз нафақаи суғуртавӣ барои маҳрум шудан аз саробон бо андозаи муайян таъин карда мешавад. Масалан, чӣ ба назар гирифта мешавад? Ҳамон нафар чанд хӯранда ё ки зери сарпарастиаш фарзанд дошт, аъзои оила дошт. Масалан, имрӯз бинед, беуста қонун мегӯяд ки андозаи он на камтар бояд аз меъёри зерин бошад. бо назардошти собиқаи суғуртавии пурраи саробони фавтида чунин меъёр аст: барои як узви корношоями оила 100% андозаи нафақаи заминавӣ муқаррар шуда, барои 2 узви корношоями оила 150%, барои 3 ва ё зиёда аз он узви оила 200% андозаи нафақаи заминавӣ таъин карда мешавад. дар баробари ин меъёрҳои дигар низ муқаррар шудааст ба назардошти собиқаи суғуртавии нопурра. ва дар ин ҷо мегӯяд барои як узви корношоями оила 70%, барои 2 узв 105% ва 3 зиёда аз он 140% андозаи нафақаи заминавӣ таъин карда мешавад. дар баробари он барои категорияи муайян беуста ин ҷа муқаррароти қонун ҷой дорад. Масалан, нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маҳрум шудан аз саробон ба кӯдакони аз падару модар маҳрум шуда наметавонад аз андозаи зерин, масалан барои як узви корношоям аз 150%, 200%, 3 ва зиёда 250% зиёд бошад. ё ки бо назардошти собиқаи суғуртавии нопурраи саробони фавтида барои як узви корношоям 100%, барои 2 узв 150 ва 3 зиёда 200% таъин карда шавад. ва бояд таъкид намуд ки инчунин барои ба расмиётдарории тартиби таъини нафақаи маҳрум шудан аз саробон қоидаҳои махсус дар қарорҳои алоҳидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ мегардад. ва саволи дигари мо, баррасии саволи дигари мо беуста ба тартиби ба ҳисобгирии нафақаи суғуртавӣ равона шудааст. имрӯз қонунгузории кишвар меъёрҳои мушаххасро барои ба ҳисоб гирифтани собиқаи суғуртавӣ пешбинӣ менамояд ва онҳо ба 3 категория ҷудо мешаванд ки онҳоро таҳлил менамоем. Якум, нафақаи суғуртавӣ дар ҳолати ба намуди дигари нафақаи суғуртавӣ гузаштан, тағйир ёфтани гурӯҳи маъюбӣ, тағйир ёфтани теъдоди аъзои ғайри қобили меҳнати оила ки нафақаи суғуртавӣ аз рӯи маҳрум шудан аз саробон мегиранд ва давом додани фаъолияти меҳнатӣ ва пардохти саҳми суғуртавӣ дар муҳлатҳо бо қонун пешбинишуда бо тартиби зерин иваз карда мешаванд ё ба ҳисоб гирифта мешаванд. Масалан, дар ҳолати пайдо шудани ҳуқуқ барои баланд бардоштани нафақа аз рӯзи якуми моҳе ки нафақагир барои ба ҳисобгирии нафақа расман ба риёсат муроҷиат кардааст. яъне имрӯз қонунгузорӣ пешбинӣ менамояд ки шахсе нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол мегирад. агар баъд аз баромадан ба нафақа вай ба фаъолияти меҳнатӣ машғул шавад, метавонад боз барои бозҳисоби нафақаи худ муроҷиат кунанду он мавриди баррасӣ қарор дода шавад. дигар масъала, ҳангоми ба амал омадани ҳолате ки дар натиҷаи он андозаи нафақа кам мешавад, аз рӯзи якуми моҳи баъди моҳи ба амал баровардан. яъне имрӯз қонунгузорӣ мегӯяд ки ҳолатҳое ҷой дорад ки шахс гирандаи нафақа аст, лекин бо назардошти масалан дар маъюбӣ, тағйир ёфтани гурӯҳи маъюбию беҳтар шудани вазъи саломатиӯ метавонад ки аз гурӯҳи 2 ба 3 гузарад ва аз сабабе ки фоизи онҳо фарқ дорад, беуста нафақаи ӯ кам карда мешавад ва ҳақ дорад ки боз муроҷиат кунад ва барои ташхис гузаштан, барои боз ҳам гирифтани нафақаи масалан гурӯҳи дуюми маъюбӣ аз ташхис гузараду маълумотномаро пешниҳод кунад. ё ин ки қонунгузорӣ имрӯз баъзе ҳолатҳоеро пешбинӣ менамояд ки барои ҳисобу китоби нафақаи на танҳо маъюбӣ, балки маҳрум шудан аз саробон низ равона шудааст. ба ҳисобгирӣ то он лаҳзае сурат мегирад ки шахс ҳамчун шахси дар таъминот буда баҳо дода мешуд. Масалан, фарзанди шахс ба синни 18 расад, вай беуста аллакай аз ин доираи муносибатҳо мебарояд, лекин ӯ агар дар донишгоҳ таҳсил намояд, то синни 23 солагӣ ҳамин намуди нафақа ба ӯ нигоҳ дошта мешавад.
яъне имрӯз мо мавзӯеро мавриди баррасӣ қарор додем, ки бевосита ба нафақаи суғуртавӣ равона шуда буд. Он фарогири мафҳуму намудҳои нафақаи суғуртавӣ, тартиби муайян кардани ҳамин намуди нафақа буд, додани маълумотҳои мушаххас дар бораи ин намуди нафақа буд ва ҳолатҳои бозҳисобкунӣ ё ки маҳрумнамоӣ аз ҳамин намуди нафақа аст. имрӯз қонунгузории кишвар бевосита ба нафароне ки ба фаъолияти меҳнатӣ машғул ҳастанду онҳо собиқаи суғуртавӣ доранд, барои онҳо намуди алоҳидаи нафақа, нафақаи суғуртавиро пешбинӣ менамояд. имрӯз мавзӯе ки мо шумо мавриди баррасӣ қарор додем ва аз 7 савол иборат буд, онҳо дар алоҳидагӣ баррасӣ шуданд ва агар саволатон бошад марҳамат. саволо набошад, донишҷӯёни азиз, хайр, то дарсҳои минбаъда.